оё мусалмонон метавонанд дар як бонки маъмулӣ кор кунанд, зеро имрӯз иқтисоди тамоми ҷаҳон бар пояи фоизҳо асос ёфтааст ва мусалмонон не наметавонанд. дар бонкҳои маъмулӣ ки рибо ва фоиз асос ёфтааст кор карда мусалмонон наметавонанд, зеро рибо гуноҳи бузург аст ва ба гуфтаи имом Адаби рибо 12-умин гуноҳи кабира дар ислом аст ва дар чанд ҷои Қуръони Карим, яъне рибо 8 бор дар Қуръон зикр шудааст ва дар ҳама ҷо ҳаром аст. аллоҳ ба таври равшан мегӯяд дар Қуръон дар сураи Бақара боби 2 ояти 272 то 79 ки агар шумо аз талаби худ дар баробари фоиз даст накашед, Аллоҳ ва паёмбараш бар зидди шумо ҷанг мекунад. кор кардан ҳаром аст дар ширкатҳои спиртӣ ё ширкатҳое ки кокаин мефурӯшанд ё маводи мухаддир. дар ин ширкатҳо кор кардан ҳаром аст. шумо дар бонкҳое кор мекунед ки манфиати бузург дорад. дар муқоиса бо арақ ман инро гуноҳи бузург медонам. магар Аллоҳ нагуфт ки Аллоҳ ва паёмбараш бар зидди шумо ҷанг мекунад? пас шумо дар ҳақиқат дар рибо бевосита ё ба восита бошад, Аллоҳ ва расулаш бар зидди шумо ҷанг мекунад. пас дар ҳама гуна вазифа дар бонкҳои маъмулӣ кор кардан, хоҳ мудир, хоҳ муовини мудир, хоҳ котиб, хоҳ дигар, хоҳ дарбон ва ҳамаи онҳо ҳаром аст ва ҳатто агар дунё ба манфиати шумо бошад, набояд ба он сару кор дошта бошед. шумо метавонед дар бонкҳои исломӣ кор кунед ки ба асоси шариати исломӣ иҷозат дода шудааст.